اینا باز یک خانه فروشی خانه شروع بوده است. کسانی که در کار باشند همین ویدیو را ماکسیمالی پادرس کنید. سلام علیکم دوستان عزیز. امروز زنگی نواریم باز یک خانه فروشی می شود. خانه زمینی 4 سوتیق با همه شرایطش خاطر دوستان عزیز خانه را تماشا کنید. منزلمون ناحیه جیهون دهه انگلیس، یعنی که از طرف کالخوزآباد آمدند کمونیسم برآمده، از طرف راست دروازه می شود، راست آمدن میگیرید تقریبا 2 کیلومتر درون است. خلاص دوستان عزیز حوالی 4 سوتیق عبارت است. حاضر همش برای شما میفهمونیم. همسایش مت پونگ است. بعدی 150-200 متر پس مکتبی 14. اکنون باشد دوستان عزیز خانه را به شما نشان میدیم. تماشا کنین. دروازش انا ریلیس نمی شود. ایپارا یکتا خانه временки، یعنی که общага یا پرش کухня است، ایپارش меҳмонхонаи калон است. ҳозир дар он дар омада нишон медиҳем. хулас ба тамоми шароитош қатӣ ҳавли буручати кардагӣ, болош аз профил чайлоб кардагӣ. хоб аз тарафи дасти чапмон дӯстон азиз ошхона, упараш дари дуюмгиш ҳоҷатхона, туалет. акнун бошад ҳозир ҳавлиро тамошо кунед. ҳавзам дорад. ҳавзш тақрибан 20 тонна. акнун ҳозир аз тарафи дасти чапмон як дарас медурем. тамошо кунед дӯстон азиз. خانه با تمام شرایطش قطعی. این خانه را بینید دوستان عزیز. خب تا پولش لامینات کردگی خانه ایغشتی لوی برداشتگی. خانه را بینید دوستان عزیز. تقریبا 2.5 به 8 متر خانه کلان مهمان خانه. خلاص این خانه ده همه چیزش میگیرن. ایبغاز لیستورا، کاندیسیونر، قولینو، کورپاچو همش میگیرن. لیستورا همش میستاد. боло жидки абои задагиан, гипсокардон, тамоми шароитош қатъи 100%. хонаро ҳамаша нишон медиҳем, баъд ахира нархоша гам мезанам. видеоро то охираш тамошо кунед. Дата фортушка мондагӣ барои навшон даромадан. акнун ҳозир бо исм мезгарем. хоб ипара хонаи калонмон аст. дар ин ҷо 3 хонаи калон кано аст. спалниш, душвойшам дадрнуш аст. ипарадам бо як кладовка ҷо дора. ҳамаша барои шумо ҳозир мефаҳмонем. акнун ҳозир ипара раҳча ҳаст. ис медуроем кухня аст дӯстон азиз. кухнишам якбор нишон медиҳем. тамошо кунед. кухниш тақрибан хоб 2.5 ба 4 аст. ина кухниш кушод калон аст. тамошо кунед. ис бо қафои хона, гирдои хона ҳамаш маҳкам кардагӣ. ҳозир авсам як кладовкаи калон аст. ушам барои шумо нишон медиҳем. ин хоно нав сохтагӣ, фундаментош навай, ғишти лои қатӣ бардоштагӣ, ҳама трезош пластикӣ аст. акнун бошад дӯстон азиз хона медуроем. хонаро тамошо кунед. ина ҳавлича айс ина бо агорочам аст. ягон зелен пелен, ягон ниҳолҳои мевагӣ шунин мешавад. дӯстон ошхона, ҳоҷатхона, торатхона дорад. ис ҳавз. масъалаи об бошад муаммо нест дӯстон азиз. обам ҳаст. ина калидор. калидормон 2 ба 5 мешавад. дарозиш 5, бараш 2 мешавад. хоб дасти ростмон як меҳмонхонаи калон аст. тамошо кунед. ин меҳмонхона таш ламинат кардагӣ, гирдош абой, потолокаш гипсокардон аст. хоб дарозиш 7 метр, бараш 3.5 меҳмонхонамон. меҳмонхонаи калон аст. ин меҳмонхона мумкин меҳмонхонаи занона ва якам нишон додагиш меҳмонхонаи мардона. хоб ана акнун дӯстон азиз дасти чапмон як хонаи дига аст. ин спалня мебошад. тамошо кунед. ин меҳмонхона бо як хонаи дига размераш 5 ба 3.30 мешавад. тавош ҳамаш ламинат кардагӣ. полушон гирдош абой, потолок гипсокардон, трезошон пластикӣ. хулас хонада ҳама чизошонро мегиранд. хонара холӣ карда мемонад. мумкин пардошро мегиранд ёки намегиранд. ростаки душивой ҳаст. телмекс ана ис бо ана смесител ҳамаш мошинкаша мегиранд. хулас оби гарм хунук муаммо нест. ова айҳаус прамои кашида мегирад. насос мондагӣ. хулас душивойш размераш гидата 1.5 ба 2 ҳаст. камтар мумкин кушодтар бошад. тақрибан плюс минус бо ҳаст. ана кунун бо иҷа як хонаи дигамон размери иам 5 ба 3.30 мешавад. полошон ҳамашон ламинат кардагӣ. иҷа бо бемалол зиндагӣ карда мегирад. трезашон пластик бо якта дига фортушка мондагӣ. ина бо зимистонда барои печка тута мондагӣ. бемалол печка монда зиндагӣ карда мегирад. акнун бошад бо берун мебурем дӯстон азиз. хонара дидин ғишти лои қатӣ бардоштагӣ, полош ҳамаш ламинат кардагӣ. акнун бошад ҳозир бо берун боромада барои шумо
бо ипарада ҷо ҳаст, яъне ки кладовка, водопровод прамой ҳауз мебарояд, об ҳаст, тамошо кунед. ҳауз тақрибан 20 тонна зиёд аст. хулас 5 ба 2.5 гуфи хелиша ҳисоб китоб карда мегиред. иси бо ина як навеси кушод аст, ягон банка монда мегирем, продукта карточка пиёз. ипара тамошо кунем, бо кушод аст. қафошам навес карда мондаги, қафои хона. ина иси бо ҳезимай кында пунда чизе боша монда мегирем. ипара уже ина ай хона меброем. қафода ина бо об омадеса, агрот об додани бошед, марҳамат беморо. ин акун оба ба хӯлум хӯрда намешавад, ин оби пайно бошад. иси бо ҳамсояҳо, хулас аҳолӣ ҳаст, 100% мардам зинда кардеста, срочный сум дар кор будааст, барои ҳавай фурӯхтеста. ин ҳавзчо калодисо душувои овуш меравад, пайнош мақсад берам бировардаги неста. мақсад ки ова ҷазир накунам кута бировардаги нест. анакун ҳозир қафои хонарам як бор дига нишон метем. ина хона криша аст, шифри азбезни дарахто, хулас нормальни хона. 4 соати қайдисон азиз. акнун бошад ана тарафи ошхонаш мезгарем. ошхонаш 375,000 сомонӣ гуфтесаи дӯстони азиз. иншоалло бо муомила мешавад. хонаи 100% мақсад як оилаи нормали зинда кардан мегирад. хонаи якта калон аст, меҳмонхона, спалне ҳаст, бо як меҳмонхонаи дига, ипара бо як зали дига, кухня аст, ошхона, як тарафи ошхонаша мезгарем. тамошо кунед дӯстони азиз. ипара ина бо агроча аст, бемало ягон зелен, ягон чи бо помидор коридан мегирем. ина ошхона, айстемулик бардоштага, ҳезим, тандир, иси бо ина як диги майда. хулас иши торатхонаву хоҷатхона. ҳавлира дидем дӯстони азиз, 100% ягон камбудӣ надорад. 375,000 сомонӣ иншоалло бо муомила дорад. хонаошон 100%. хонаи нав, ғишти пухта қатӣ бардоштаги аст, фундаментолш нав, мақсад хонаи кӯҳна нест. иншоалло бо нархош договорной, бо муомила дорад нархош. рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемало занг зада муроҷиат кунед. манзили мо ноҳияи ҷайхун, деҳаи инглис мешавад. бемало занг зада муроҷиат кунед. агар барои шумо бо пурратар маълумот дар кор бошад, рақамҳо дар занг мезанед, барои шумо бо мефаҳмонад. мактаби 14 наздик аст, медпунктам наздик аст ҳамсояш. саломат бошед дӯстони азиз.